салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Ин ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. пас аз 2 соли марги Каримов, Тоҷикистону Ӯзбекистон шарики стратегӣ шуданд. Парлумони Тоҷикистон созишномаи шарикии стратегӣ бо Ӯзбекистонро тасвиб кард. Ин созишнома моҳи августи имсол дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Тошканд имзо шуда буд. Тоҷикистон ба Русияву Чин ва Қазоқистон низ шарикии стратегист. Ӯзбекистон барои сафорати Тоҷикистон дар яке аз мавзеъҳои зебои Тошканд ҳамин замин ҷудо кард. муомилоти мазкур одилона аст. Зоҳир Саидзода, муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, рӯзи 23 ноябр дар парлумон гуфт, созишномаи бар рушди муносибатҳои Душанбеву Тошканд, ки марҳилаи мушкилро паси сар карданд, сабаб хоҳад шуд. ӯ гуфт, дар 9 моҳи имсол додугирифт миёни ду кишвар ба тақрибан $220 миллион расидааст. ҳадафи созишнома устувор намудани муносибатҳо аст, ки таъриху тақдири муштарак доранд. тасвиби мувофиқатнома ба манфиати миллии Тоҷикистон созгор аст ва аз он шаҳодат медиҳад, ки тарафҳо ба густариши ҳамкориҳо омодаанд. Олимҷон Бобоев, раҳбари ҳизби ислоҳоти тасдиқотӣ ва узви маҷлиси намояндагон, гуфт, қаблан ҳамаи кумитаҳо ва шӯъбаи ҳуқуқи парлумон ба ин тарҳи созишнома баҳои мусбат доданд. дар ҳамин рӯз парлумони Тоҷикистон барои ҷудо кардани қитъаи замин ба сохтмони намояндагиҳои дипломатии Ӯзбекистон дар Душанбе низ ризоят дод. ин замин аз 102 гектар иборат буда, дар наздикии сафорати Русия дар ҳудуди шаҳраки дипломатии Душанбе ҷойгир буда ва барои 49 сол дар истифода Ӯзбекистон дода шуд. Зоҳир Саидзода, муовини вазири умури хориҷӣ, гуфт, дар иваз Ӯзбекистон ҳам барои сохтмони намояндаҳои дипломатии Тоҷикистон дар шаҳри Тошканд барои 49 сол боз 102 гектар замин ихтисос додааст. ӯ гуфт, ҳангоми ҷудо кардани замин барои сохтмони намояндагиҳои Тоҷикистон дар Тошканд ва намояндагиҳои Ӯзбекистон дар Душанбе усули баробарӣ риоя шудааст. Ӯзбекистон барои сафорати Тоҷикистон дар яке мавзеъҳои зебои Тошканд замин ҷудо кард. муомилоти мазкур одилона аст. тибқи мувофиқи ҳосилшуда дар шаҳри Тошканд маҷмӯаи биноҳои намояндагии дипломатии Тоҷикистон бо тарҳи замонавӣ ва унсурҳои миллӣ бунёд мегардад. муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, ба созишномаи баёнгарии он хостанд, ки ду тараф нақшаи дарозмуддатҳои ҳамкориро доранд. Тоҷикистону Ӯзбекистон дар замони раёсати Ислом Каримов пеш аз 20 сол равобити тира ва мушкил доштанд. ин равобит тирамоҳи соли 2016 баъди даргузашти Каримов ба қудрат расидани Шавкат Мирзоев оддӣ шуд. замин дар замони сард будани робитаҳо Тоҷикистон ба Ӯзбекистон камтарин робитаҳои иқтисодиро дошт. дар соли 2015 ҳаҷми гардиши мол миёни ду кишвар ҳамагӣ $12 миллион буд. дар соли 2017 додугирифти мазҳулот миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон ба пеш аз $240 миллион расид. президентҳои ду кишвар баҳори имсол дар Душанбе эълон карда буданд, ки мехоҳанд ин рақамро ба $1 миллиард расонанд. ин буд хабарҳо. дӯстони азиз, ба канал подписатсия кунед, ба лайк монед ва ба комментарий нависед. ба ҳама раҳмат. То боздид.